салому алейкум барои тамоми бародару ва апаҳое ки сайтҳои моро ва видеои моро тамошо мекунед. Шумо дар ҳазору аҳмади калон ва ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон барои шумо ма тавсия метавам. Чӣ хеле ки мебинед дар пеш Вестминстер қарор дорем. Як аз зданияҳои пешрафтатарин ва намоёнтарин ва чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд знаменити Вестминстер аст. Чӣ хеле ки мебинед бисёри туристҳо аз дигар давлатҳо меоянд барои ҳамин зданияро тамошо кардан ва аз аксаран мардуми тоҷик худ монанд барои ҳамин зданияро ё ки барои наздикиш да чӣ хеле ки мебинед ҳастай Биг Бен, чӣ хеле ки дар наздикиш дидастед Биг Бен ҳастай. Тамоми шаҳрвандои Тоҷикистон барои коркунӣ меоянд ё ки барои хондан мехоҳанд ки тезтар биён ҳаминҷаро тамошо кунанд ва расходи хеле калон мекунанд. Ва ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон мехостум ки ҳамин Лондон худшад чӣ хеле ки ҳам центрашда қарор дорем. Иҷаз Виктория Стейшн мегӯянд, яъне станция метро Виктория Стейшн ё ки аз ҳама калонтариншан бигем ба ҳисоб мехӯрад, чунки аз дигар қишлоқҳову районҳову дигар шаҳрҳош омада аз ҳаминҷа Виктория Стейшн як аз калонтаринаш аз ҳаминҷа омада баъдан ба ҳамин центр бисёри шаҳрвандо бисёри туристҳо тамошо меоянд. Ва ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон мехостум барои шумо тавсия битам ки пеш аз оне ки аксаран ҳозир айни ҳол мардум барои кор дар деҳқонӣ корубори деҳқонӣ меоянд, мехоҳад тезтар биёянд тамошо кунанд ва ҳамун пуле ки ба як қинӣ ба як азоб ба як курси хеле гаронбаҳо алиш карда омадага паунд стерлинг бошад фунт бошад фунт стерлинг бошад ки паунд бошад ё ки доллар карда меоянд, шумо мехоҳед ҳаминҷаро тамошо кунеду ва чӣ хеле ки мебинед дар центр Биг Бен ва дар наздики ҳамин Ая Лондон яъне чашми Лондонро тамошо кунед. Ман тавсия метавам ки агар шумо омаданӣ бошед сарости ман нашавед ва ҳарчи зудтар омадан ё ки ҳарчи зудтар мехоҳед ки тамошо бирен сарости ман нашавед. Биг Бен Вестминстер чӣ хеле ки ҳозир ман инҳо қарор дорем ик занё чандин сари сол шид ҳаст ва мемонад, аммо лекин ӯ пуле ки шумо ба як курси калон майда карда бидед яъне ки барои худтон гирифтед ӯ тез тамом мешавад ва барои шумо дар пеш проблемаҳо ҳастад. Ва ака ва апое ки барои кори деҳқонӣ меоянд, ман хостум ҳамин рӯза шумо дар ҳамин Вестминстера яъне ки Биг Бена Ая Лондона барои шумо нишон битам, шумо як бор бибинеша ва баъдан метавонед ки хатъяби омада якчанд моҳ кор кунед, хатъяби як 3 моҳ бошад кор кунед ё ки 2 моҳ бошад кор кунед, баъдан биёед тамошо кунед мешавад. Ин ҳамин ягона аст. Ин ягон здания алиш намешавад ва чӣ хеле ки аст ҳамин хеле истодагӣ аст ва ягон ҷо намегрезад. Чӣ хеле ки мебинед туристҳо ҳам аз дигар шаҳрҳо омада истанд. Ман мехостум ки ҳамун расходҳое ки шумо аввалин дараҷа ё ки аввали ойликтона мегирем меоин ё ин ки омада баробар мехоҳед тезтар Биг Бена ё ки Ая Лондон дар наздикиёш аст мехоҳед бинед ё ки Вестминстер ҳамин зданияро мехоҳед бибинед, бародарҷоно кӯшиш кунед аввалин дараҷа хуб кор кунед, як маблағи хубе ба даст биёред, баъдан метавонед ки иҷора тамошо биёед ва дам бигиред. Ва ин мардуме ки шумо дар иҷа мебинед чӣ хеле ки туристоанд ё ва как аз Тоҷикистон мо ягон бор ман нашнавидам ё ин ки надидам ки ҳамин хеле студентҳоро аз дигар давлатҳо мақсад аз Тоҷикистон мо биёранд барои тамошо кардан ё ки барои таърихи дигар давлат омӯхтан. Лекин ман мехостам ки ҳамин рӯз барои шумо бигӯм ва барои шумо нишон битам. Як аз чӣ мегӯянд намедонам здания бигӯм билдинг бигӯм як аз қадимтарин осорхонаҳо аст ва қадимтарин зданияҳо аст. Бахшиш ки ба забони тоҷика аз ёдум рафт ёдум биромад ки чӣ бигӯм ҳамин аст ва мехоҳам гап задан бигирам ва барои шумо нишон додан бигирам, чунки вақт хеле гарон аст ва айни ҳол уже мурам торик шудастай. Бародарҷоное ки меоин аввалин дараҷа ман гап зада мерам ва шумо тамошо кунед. Бародарҷоно бисёр хуб мешавад барои худтон ягон сухани даркориша бигиред, нодаркориша як тараф монем бародаро. ин мардуме ки шумо мебинед ин қадар мераванд меоянд ё ки гурӯҳ шуда мераванд меоянд, шумо хаёл накунед ки тамоми ин британцо ё ин ки тамоми дигар миллатҳо фақат дамгирӣ меоянд, мардуми тоҷик як ҳаёт бекор мегардад, як ҳаёт дами зулм мекунанд ё ягон гап хабари дигар. ё бародарҷоно меоянд ё компанияҳо доранд ё мисол организатсияҳо ҳастанд ё студентҳое ҳастанд ки именно дар бораи таърих омӯхтанд, дар бораи таърихи дигар давлатҳоро омӯхтанд аз ҳисоби давлат, чун баъзеҳоша ва баъзеҳоша аз ҳисоби ҳамун буҷаи донишгоҳ бошад ё ки коллеҷи хичон бошад, аз ҳамунҷа барои намоиш ва барои таърихи дигар давлатҳоро омӯхтан меоранд. шумо бародарҷоно вақте ки коркунӣ меоед барои дар ферма кор кардан
барои кору бори деҳқонӣ бисёри акаҳо ва бисёри апаҳоро худам медонам, шоҳид ҳастам, ки худам дада ҳатто гуфтагиянд, ки вақте ки мо Англия меоем, мегӯяд вақте яке ё Лондон яъне ками сентри Лондон меоем, меган уже мебинем ки ин қадар мардум дам гирифтесай, ин қадар мардум роҳатай, ин қадар бачаҳо ёш қати арӯсошона, ки духтаро ёш қати ёбурошона. Акам ҳами открита ба гап занам. Шумо хаёл накунед ки ваё ҳар рӯз меоянд ҳамиҷа мегардан, ё ки зиндагӣ ваё 100% во ҳам ҳамихе як солда як бор, 6 моҳда як бор меоянд, темболи во кори доимӣ доранд, ҷои доимӣ доранд ва ҳатто давлатшон барои во ёрдам мекунад ва ҳатто падару модари во хондагиянд, яъне ки ҷойҳои кори хуб доранд, баъзеҳош бизнесмен ҳастанд, барои во ҳамихе шароитҳоро муҳайё мекунанд, ки то ваё хатияби дар 3 моҳ ё ки дар 6 моҳ аз дигар давлатҳо омада баъдан дар ҳаминҷо роҳат кунанд, ё ки дам бигиранд, ё ки таърихи дигар давлатҳоро биомӯзанд. Ина чӣ хеле ки мебинед, ё ба фикрам ки чиам дар гӯшошон навушнӣ кардам барои перевод чӣ кардан, ё аз дигар давлат омадагиянд ва барои омӯхтани таърих, яъне ҳамин мактабачаҳош омадагиянд. ва ман мехостам ки барои шумо нишон бутам тезтар бигзарам, чунки дар дуруи талпа бестам вақт мегзарад. бародарҷоне ки шумо вақте ки аз ферма меоин ягон бор барои дамгирӣ, хаёл накунед ки иҷа ҳамин ҳамаш мехӯранд мегарданд. Шумо биёед ҳамин чӣ хеле ки ҳаст дам бигиред, чунки бисёри бародаро аз ферма меоянд, мебинанд Лондона ин қадар одам ва ин центрда ин қадар одам ва ёро ҳавас мекунанд, баъд аз ҳамон фермаҳошон мебуроянд, ё ки аз ҳамон ҷойҳои коришон мебуроянд, мегӯянд ки Лондон зур будааст, ё ин ки ҷои дамгирӣ хуб будааст, мо дигар намехоҳем ки дар ферма ё ки дар ҳамон ҷойҳои коримон кор кунем. Ино ҳамо чӣ хеле ки гуфтам, дар чандин моҳу чандин сол як бор меоянд, темболи ё аз ҳамон организатсияҳо ҳастанд, ё ки чӣ хеле бинед аз коллеҷҳо, донишгоҳҳо меоянд, ё ки аз мактабҳо. ва бародарое ки меоед, шумо дар як совети хуб метавонед апаҳо ки биёед ҳамихе як рӯз тамошо кунед, чӣ хеле ки мебинед зданиёи таърихиша. ҳама ҳамёра дар як рӯз иншоалло ки саҳари барвақт бирасед дар ҳамин центр, аз ҳамон ҷойҳои таърихӣ сар карда то музею, то ҳамин чӣ мегӯянд Биг Бену дигароша тамошо карда мерин ва метавонед дастши рафта ҷойҳои кори хуб ёфта, ё ки ҳамон ҷойҳои коритон кор кардан бигиред. Бисёри апаҳоро медонам ва бисёри акаҳоро медонам ки омадан як-ду бор иҷа хаёл кардан ки иҷа як ҳаёт мардум мехӯрад мегардад, ё ки вақт меованд дар ҳаминҷа як ҳаёт мақсад кори нағз карда аз зури ферма мебуранд кор мекунанд. Бисёроша медонам бекор шитагиянд дар квартиро, иҷа баъд квартира қимата, яъне як барои як ҷои хобут бигем на болову на паст 100 фунт дар як ҳафта метӣ. Агар шумо дар як моҳ 4 ҳафта мешавад, 400 фунт шумо дар як ҷои хоб метен. Ин фақат як ҳамун мардуми худмо мегӯянд ки як койкаш да метен. Агар бо ба шарте ки шумо бихоҳед ки хутон аденла зиндагӣ кунед, ё ин ки хутон ягон як комната бигиред, иш бо хеле гаронтарай, то 800 то 900 фунта ҷош ҳастай. Ин зависи дар ҳамун районош мекунанд ва зона мегӯянд метроша, ҳамун зонаош мекунанд. Чунки ин совети бародаро ана аз ман бисёриҳо меоянд беҷой кор мемонанд, бисёриҳо меоянд мегӯянд ки мо кор ёфта метавонем кор мекунем, лекин афсӯс вақте ки меоянд иҷа дигар ҷои кор ёфта наметавонанд, ё ин ки дигар ҳамун бехонаву мемонанду бечизо мемонанд. Бахайр модам камкам менависанд ки ягон шиносон боша, ягон кас боша ёрдам мекунем мегӯянд. Аз ҳамун сабаб хоҳиш мекунем ва илтимос мекунем, агар ҳамун ҷои коритон боша 6 моҳ кор кунед, бо барои дафъаи оянда ва барои дигар вақтҳо омадантон барои шумо хубтару беҳтар мешавад. хаёл мекунам бародару апаҳое ки буданд фаҳмиданд ва ҳозир мегзарем аз ӯ тарафаш барои шумо Биг Бен ва ая Лондон, яъне чашми Лондона барои шумо нишон медиҳем. ин ҳамин зданяи Биг Бен бародарҷоно, дар китоби англисӣ дидагӣ бидем. Агар вақте ки агар баёдтон боша бародару апаҳое ки забони англисӣ хонда бошед дар мактабҳо, ҳамин дар пушти китоби англисӣ буд ё ки дар пеш китоби англисӣ буд. яке аз ҳамон
роҳош ба тарафи Биг Бен. мегзарем. ина бародарҷоно ишғале ки знаменитиян автобусҳои деэтажа дар Лондон ва мегзарем. ина Биг Бенаш камера ман намедонам чӣ хеле аста ки ай дури оил дуруш кунам торик нишон метавожа чунки мо да торик шидестай ҳамин соаташ аҷоиб ва метрои наздиктаринаш чӣ хеле ки мебинед станция метрош Вестминстере бародарҷоно. ҳозир агар шава нишон метавам шумода инҷа беҳад одам бисёрай. як чанд соат пеш омодагӣ будам, одам бисёри бад буд. инам хелиё бо ҳастам ба замин пул кор мекунанд, туристора мешинонанд, аз амо пул кор мекунанд. инҷа аз тамоми давлатҳо, аз тамоми кишварҳо, аз тамоми намуди динҳо шаҳрвандо туристо омада инҷа дам мегиранд. озма наздиктарин станция метрош ҳами якам меброим ромада баробар уже ҳами ая Лондон ай Биг Бен ай. озма барои шумо нишон метавам. инҷа сувенир мефурӯшанд. No problem. ина бародарҷоно Вестминстер станция underground metro ина Westminster station. ҳамихе меброи сраза бромада баробар ина Big Ben. ина ҷурому ира аз пеши ина ба бестм ба фикрам хубтар як бор хушру бибинед зданияра. бовар кунед агар кадоме ки дар Россия кор мекард ба мисли Красная площадь ё ки ба мисли ҳами Санкт Петербург ҳаст сентрош ҳами хела ягон навигарӣ надора бародарҷоно. барам ха пули зиёдӣ расход накунед ва имкониятатон боша агар ки барои таърих шумо мухтарам барои як бор омада барое ки баъзе одаморо хай насибу тақдирам ки бошад шояд шумо омадагӣ бошед хубтару беҳтарай миёен як бор хатиаби баъди кортон боша охири кортонам боша биёен мешава. дар кор неста омада баробар ҳам якм пула бигирию якм зарплатата бигирию сраза мақсад пули ҳам якм гирифтагита бигири биёи хона равон кунед қарзотона битен чизамаш мешава. ина такси туристора намхе ба миё мебарад на соат 6 километр шай намедонам чанд симан. инам хело дамо рафта омада ҳастанд. чашми Лондон яъне ая Лондон гуфтем ҳамиша бародарҷоно. ина ая Лондон ба мисли Санкт Петербург одама бинед тори моста чӣ қадар бисёр аллакай уже баҳор шид аллакай уже сезони туристо шид аллакай вақти гармӣ шид беҳад одам бисёри бад мешавад беҳад туристо бисёри бад мешавад ва ҳар апа ва каҷоное ки меоянд эҳтиёткорона бошед
сумкотона дар бағалтон бигирен ки иҷада бисёр дуздоа мегарданд ва ки ман номои миллатҳошона нагирам, чунки баъзе одамо баъд нороҳат мешаванд. Иҷада ҳастанд одамое ки мисол дар дурам талпа специална мегарданд ва ҳаму сумкаҳои шуморо мекунанд. Апаҷоно эҳтиёткорона бошед. Хай ки бачаҳо бошанд бояд бало мекунанд. Апаҷоно шумо бинед агар ҳамҷо эҳтиёткорона бошед ва ҳаму сумкотон дар пештон бигирен то биромадантона. Вақти сурат гирифтанатонда аҳамиятен бо ягон читона надзанд, сумкотона дар замин монед. Ҳамчун як совети бародарона барои шумо. Намедонам шумо да чӣ хел нишон метавонам из зданиеро полнин нашидестай. Чӣ хел ки мебинед? мегӯм ки камерама ақиб кунам, агар ақиб кунам камерама безеб мешава. طوری که بد میتوه به حد آدم بسیاری بد یازی یک نو سر شده است از کمتر گرمی که سر شوه اوجه در اینجا وقت جای پامونی نمیشوه. از با نصیب خدا خواهد به خرابی پلیاژ میریم. پلیاژ هم یکی شود یکم روز گرمش ویدیو میکنم برای شما نشون میدم. پلیاژی که تمام بریتانسا و تمام توریستا دامگیری میروند. خدا خواهد ان شاء الله برای شما نشون میدم. من همه صورت گرفته است. بسیاری برادران میان همینجا برای ایا لندن صورت میگیرم. همینجا چوتکا میوه لیکن وایجا بیگ بن خودش همین قدر رفتم که همین یه بار شما دا پولی خود نشون تیم نشید. خیلی برادرو یا ایا لندن خیال میکنم که هست آخرش ده هست بسیار چیزای خوب است لیکن وقت کمه. خیلی از اولین درجه همان بیگ بن میاد. بیگ بن میاد. همین بیگ بن ده نشون دادم خیلی. ایش بیگ بن و ایش ایا لندن یعنی چشم لندن تمام. مردم اصلا همین دو جا میان همین برای دو جا را تماشا کردن یا که در همین چرخ و فلک یعنی که در همین کاروسل شیشته یک بار لندن نقشه دیدن ده میبراین مقصد برای خاطروی صورت میگیرن یا که ویدیو ها میکنن یا در اینجا تلفن ها هستن خیلی بین بودکچه نه بودکچه ها در آمده مقصد صورت میگیرن همه چیش همینجا هستن. شما میتونید یک روز لیکن تابستون ده آن اینجا ده همین یک دنیا آدم میشه همینجا همه میشینن خیلی دم میگیرن. پایونترش چیه؟ پایونترش خیلی آهن نداره. اینجا بعضی میتونید بشینید. و کاترو را بینید. کاتر. برادرو اپاو کمتر سراسیمایم به هم خاطر همین قدرش گرفتم. خیلی خدا خواهد یکم روز بعدی درس برآمده با خشرو سیام کم میکنم میپرتم تون روز دیگه با تو یکم آدم نباشه مثال وقتی کامera کنار خط نشون ندی خیلی گپ نزنی نمیشه یا که نبرات یکم هم دی کامera دیگه باشه یکم هم تلفن سوستر باشه که نبرات نشون تیو خیلی روشن‌تر نشون بده چون که ما کمتر دیرتر کدام روز دیگه امروز یک میرپریت بود اونجا رفته بودیم بعد از اون اومدم باید نرفته سم خونه
خدا خواهد یگان روزگار با برای شما ویدیو میکنم.